футболбозони профессионалӣ бо маоши зиёдашон номдоранд, аммо бозингароне ҳастанд ки маоши ба ҳунарашон баробар намегиранд ва аксарият фикр доранд ки онҳо бояд бештар пул ба даст оранду имрӯз ин гуна бозингаронро қайд хоҳем кард. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. мо аз Луис Диас оғоз мекунем. бозингари 26-сола яке аз беҳтаринҳо дар премер-лига ба ҳисоб меравад. новобаста аз дигар будани забон, мо дидем ки чӣ хелу зуд ба дастаи Ливерпул мутобиқ шуд. ӯ январи соли 2022 ба даста пайвасту то ба финали Лигаи Чемпионҳо роҳ ёфта ҷоми Лига ва ҷоми Англияро ба даст овард. ба ним мавсим бозӣ карданаш нигоҳ накарда, Диаз яке аз беҳтарин бозингарони Ливерпул дар мавсими соли 2021-2022 гашт. ба ҳамин хотир £55,000 дар як ҳафта гирифтани ӯ бисёриҳоро дар шок мондааст. барои муқоиса, дарвозабони сеюми Ливерпул Адриан имрӯз аз Диаз бештар маош мегирад. албатта ин каме ноадолатона аст, вале аз ин ҳам ҳолати бадтар бо бозингари Арсенал Вилliam Салиба аст. ҳимоятгари ҷавони фаронсавӣ бешубҳа яке аз беҳтарин дар хатти дифои Арсенал аст ва ин мавсим ӯро ҳатто дар премер-лига беҳтарин хонданд. агар ин бозингар намебуд, бо эҳтимоли зиёд Арсенал ҳатто барои қаҳрамонӣ рақобат карда наметавонист. аммо ин ҳунараш мувофиқ ба худ маош намеорад. айни ҳол Салиба £40,000 дар як ҳафта маош мегирад. маоши ӯ яке аз камтарин дар дастааш аст. масалан, Якоб Кивио дар Арсенал аз Салиба бештар маош мегирад. акнун ба дастаи Манчестер Юнайтед менигарему, мебинем ки Антони Иланга чӣ қадар маош дорад. ӯ ин мавсим бозии зиёд гузаронид, вале Иланга ҳамагӣ €5,000 дар як ҳафта маош мегирад. ҳарчанд бозингари ивазнашаванда нест, вале 26 бозӣ дар ин мавсим гузаронидааст. мавсими соли 2021-2022 бошад, дар 37 бозии дастааш 13 гол зад, вале то ҳол 5,000 маош дорад. барои муқоиса, Ҷек Батланд ки интихоби сеюм дар дастааш аст, 7 маротиба бештар аз Иланга маош мегирад. ин дарвозабон ягон маротиба дар Юнайтед баромад накардааст. бовар мекунед? аз Англия акнун мегузарем ба чемпионати Олмон ва менигарем ки кадом бозингарон маоши паст доранд. ҳимоятгар Гвардиола яке аз баландбаҳотарин ҳимоятгарон дар ҷаҳон гаштааст. агар мо гӯем ки ин ҳимоятгар дар Лейпсиг £19,000 дар як ҳафта маош мегирад, шумо бовар мекунед? ин ба ӯ мувофиқ нест. болои ин, шартномаи бозингар то соли 2027 амал мекунаду ҳоло хабаре аз баланд шудани маошаш нест. дар Италия ҳамчунин ҳолат ҳаст ва бояд ки дар навори мо ҷой дошта бошанд. бовар мекунед ки Кварацхелия яке аз каммаоштарин дар дастаи Наполи аст. бозингари гурҷӣ тақрибан £26,000 дар як ҳафта маош мегирад ки 100% камтар аз Ндомбеле мебошад ки ӯ ҳам дар ҳамин даста бозӣ мекунад. акнун ба Ла Лига, чемпионати Испания менигарем. новобаста аз лимити маоши бозингарон дар Барса, бояд баъзе бозингарон дар ин рӯйхати мо ҷой гиранд. даста ба ҳимоятгар Алехандро Балде камтар аз £3,000 дар як ҳафта маош медиҳад. ӯро кӯдак мешуморанду бовар надоштанд ки имсол бозиаш хело рушд мекунад, вале ӯ дуюм мавсим мешавад ки дар ҳайат ҷой дораду то ҳол маоши камтаринро ба даст меорад. инҷо ягон баҳона ҷой намегирад. дар Барселона ҳама маоши бештар аз Балде дорад. ҳатто дарвозабони эҳтиётӣ ки ягон вақт ба майдон намебарояд Арнаутен аст. ҳамзамон дар Вильяреал бозингар Самуэл ҳақ дорад ки маоши бештарро соҳиб шавад. бозии даста бо ӯ рушд дорад ва ҳамлагари беҳтарин барои Вильяреал ба ҳисоб меравад. маҳз кӯмаки ӯ буд ки Вильяреал соли гузашта ба плей-оффи Лигаи Чемпионҳо барояд. ба ҳамаи ин нигоҳ накарда, Самуэл £18,000 дар як ҳафта маош мегирад. як чиз нофаҳмо мемонад ки чаро Коклен дар Вильяреал 300% бештар аз Самуэл маош мегирифта бошад. акнун шумо гӯед ки боз кадом бозингарон бозии беҳтар доранду маошашон камтар аз дигарон аст. ҳатман дар комментария қайд кунед ва навори навбатиро мунтазир бошед.